Бародаро ҳамада салому алайкум. Бисёриҳо мумкин бидонанд ки дар солҳои пеш, вақтҳои пеш чӣ гуна рафтор, чӣ гуна корҳои даҳшатноки рух меояд ки хай хушбахтона имрӯза масалан ҳама тараққӣ ёфт, одамо ҳамисол пешрафта шидан, ҳамин корро айбайн рафт. Ва бародаро ҳозир ман як кори страшне ки солҳои пеш рух медод. Подшоҳҳо нисбати халқи оддӣ мекарданд. Албатта дар ин сол ӯ хеле чиза тасаввур кардан вообще номумкин аст. Баъзе ҳамахе корҳоро ҳозирам мекунанд, баъзе одамо дар ҳайвонот, не ки ӯ вақт дар одамо мекарданд. Касе ки интересное бародаро як кофе чернилайс ёда қайда пештон монену сар мекунем видеоро. Ва дӯсто пеш ай навора давом додан. Ссилкаи дар комментария видео закрепит кардаги барои шумо имконият метавад ки дар ҷанговару бозингару сум кор кунед ва ҳам дастгирии канал мешавад ки агар шумо именно ҳамин кори худтона ба ссилкаи дар комментария буда бикунед. Ва дӯстон мегзарем ба қисмати конкурс. Дар конкурс иштирок мекунад 80 та диван бо нархи i18 то 30000 рубла, 20 та телефон ай нархи 15 то 20000 рубла ва 2 мошин Opel Hatchback. Условияи конкурс чӣ хелае? Шумо билет мехарем бо нархи 600 рубли. Конкурс дар канали ман намешава. Агар ба ёди шумо бошад, ман як канали як бародарро дар шумо тавсия додам бо номи Студия Мебел. Ин конкурс дар канали ҳамун бародар бояд баргузор бигардад. Касе ки ҳамин конкурсда тарафдорай дастгирӣ мекунад, ссилкаи канали бародар дар подсказка ва дар описанияи видео аста, метавонем бигзарен, бинависен дар комментарияш ки мо тарафдори конкурсем. бисёр ҳолатҳое ҳастанд дар таърих ки одамо, именно одамое ки дар табақаи болоӣ буданд, дар одамое ки дар табақаи поёниянд, дар халқи оддӣ ҳамахел сунъӣ зарар мерасонданд дар бадани ӯҳо барои фоидаи ба манфиати худшон. Ва имрӯз гап мезанем бародаро дар бораи евнухҳо. Евнухҳо яъне ки буданд? Одамое ки подшоҳҳо ахташон мекарданд. Да ну нахер! Отец! Ты видел? Яъне ки ӯҳоро ай узвҳои мардонагишон маҳрум месохтанд барои фоидаи худшон. Баъзе ӯҳоро бале маҷбурӣ мекарданд, а баъзеша добровольно, яъне ки ба хоҳиши худшон. Да что ты, черт побери, такое несешь? Чӣ хеле кор мумкин аст ки одам ба хоҳиши худаш ҳамахе корда розигӣ битад. Якам ин кор дар таърих дар солҳои қадим ай хитой омадаги ай. Барое ки узвҳои мардонагӣ барои мард, албатта марда ба ҳамун узвҳош мард ҳисоб мекунанд. Яке ай сабабҳои ҳастаи ӯ ки марда мард ҳисоб мекунанд. Ба ҳамин хотир ва статуси марда ӯ баланд мекард. Ба ҳамин хотир дар он вақт ай даст додани узвҳои мардонагӣ достоинствои марда хела кам мекард. Яъне ки арзиши мард кам мешид ва ин шармандагӣ ҳисоб мешид. Ин хеле кор позор буд дар он вақт. Да вақт не, ҳозирам хай. То есть как многие думают, ты не, как сказать, ты понял. Ай хотире ки дар вақти кор позор буд, шармандагӣ буд, ба ҳамин сабаб якум одамое ки евнух шидан, яъне шумо фаҳмидем ки евнух кия аллакай? Нихуя не понял. Ну, очень интересно. Ё асир буданд. Мисол ҷанг мешид қати ягон давлат, одамои ӯ давлата асир мегирифтанд ва ҳамонро ҳамин корро мекарданд. Ва баъд оҳиста оҳиста кӯдакое шиданд ки ай оилаҳои камбизоат буд, ай оилаҳое ки ӯ мақсад агар маҷбуриам мегирифтанд, ӯ ягон кор карда наметонистанд, не ки ай ӯ корро маҷбурӣ намегирифтанд. Барои кор кӯдакҳошона дар вақти синни соли ёшишон, вақте ки ҳозир мақсад ақлаш дар ҳамин корҳои ҷинсӣ нестай, ҳозир нарасидай мақсад ба балоғат, дар ҳамон вақт падару модарошон мефурӯхтандшон барои ҳамин кор. Вот это поворот. Шумо тасаввур карда метавонед бародаро, падару модареро ки писари худша буфурӯша, то ки ӯро баъдан ахта кунад. Одамое ки барои ҳамин кор мефурӯхтандшон, яъне ки ӯро баъдан чӣ кор мекарданд? Ин кор дутарафа буд, плюсу минуси худша дошт. Ай минусаш албатта калонуш минусае ки ӯ мард статуси мардонагиша мепардояд. баъди ин кора кардан ӯро аллакай чун ҳама мардо қабул намекарданд. Не ки ай дигар тарафиш ки баъзе одамо худшонам мерафтанд, ин буд ки якум ёро корда мегирифтанд дар бори подшоҳ, ҳамчун подшоҳ зиндагӣ мекард. Но это не точно. Дар хонаи ӯ зиндагӣ мекард, дар гареми ӯ зиндагӣ мекард. Мақсад гарем медоня, мисол подшоҳ буданд ки як кашари калон кардагӣ, ҳамонҷо фақат заношон буданд. Як қисми евнухҳо, яъне одамои ахтакардагӣ кор мекарданд дар оилаи императоро, дар гаремшон, дар ҳамон дуруни дарбори подшоҳ кор мекарданд. А дуюм қисмаш меҳмонои
хориҷаро пешвоз мегирифт, бо ҳамо кор мекард. Сеюм қисмаш дар соҳаи медисина. Дар вақти сарварии династияи Мин вазифаи евнухҳо бо калонтар мешавад. Яъне ки во метавонанд ки чиновник шаванд, командуиши солдатҳо дар ҷанг шаванд. Бисёри қисми евнухҳо дар як махсус ҷо зиндагӣ мекарданд. Шаҳри махфӣ ном дошт. Яъне ки ҳамаи одамое ки дар подшоҳ кор мекарданд дар ҳамон ҷо зиндагӣ мекарданд. Евнухҳо ҳам дар ҳамон ҷо. Не ки чем ай дига одамое ки дар подшоҳ хизмат мекарданд, интихоби евнухҳо калонтар буд. Яъне во метонистанд ки интихоб кунанд ҷои зисти худшона. Ва баъзеҳо вақте ки суми дастаташна ҷамъ мекардан барои хона харидан худшонда, метонистанд ки дар шаҳр дар байни одамои оддӣ худшонда хона бигиранд ва баъзеҳо ҳатто метонист ки оиладор шаванд. яъне ки вақте ки оиладор мешиданд, гудака усанавид мекарданд. Ба хотири чӣ ки бале ӯҳо дар дарбори подшоҳ зиндагӣ мекарданд, албатта сум кор мекарданд. Баъдан бишавад ки ҳами боигарии худшона дар ки бимонанд, дар подшоҳ не ку албатта. Хеле ки дар интернет маълумот ҳастай, мара намедонам он қадар боварим намеяд. яъне ки яҳудиё ва христианино ҳамин корро қабул намекарданд. Не ки дар давлатҳое ки мусулмонон зиндагӣ мекарданд ин корро мекарданд. яъне ки сабаби аяму вақти сар мешавад ки гарем сохтан дар подшоҳҳо паҳн мешавад ва ин корро аз асрои 10 сар мешавад. бале мара боварим он қадар наёмад ки чӣ хел мусулмонон метавонанд ки ин хел одама истифода кунанд дар кор. хай касе ки медона бардор дар комментария бинависин. Не ки сабабша иё дар чӣ мефаҳмонанд ки яъне ки занои худшона заштид мекарданд ки евнухҳо дар ҳамун гарем кор мекард ва барои оне ки занои подшоҳа нарасанд, имена ҳамин хел одама корда мегирифтанд. дар ин хел ҷо функсияи кории евнухҳо камтар буд. як қисмаш дар гарем кор мекард, як қисми дигаш рабатарголида, яъне ки асир хариду фурӯши асирда, ва як қисми дигаш бо барои одамои дар табақаи болоӣ буданда бо арӯсҳои нав, занои нав мекуфтанд. албатта хеле корда метавонад ки подшоҳ фақат ҳамин хел одам бовар кунад, барое ки ӯ ин расида наметавонад. ӯ арӯси ки подшоҳ да кофтаиста ё ин ки дар гаремаш кор мекунад, ягон занои подшоҳ да ягон кор карда наметавонад. худи евнух, калимаи евнух чӣ маъне дорад? ай греческий перевод бародаро, яъне ки нигоҳдорандаи ҷои хоб. ва бо он хел гап ҳастае ки баъдан евнухҳоро, яъне ки олотҳои ҷинсишонро намегирифтану тестикулшонро мегирифтанд. яъне ки бародаро оддӣ када гап занем, ҳамун узви ҷинсии мардонаро ки ӯ баъдан бале корои ҷинсии хобухез карда метонав, не ки кӯдакдор намешавад. ва мақсади ирам дар ҳамин мерасонанд ки ё дар гарем кор мекарданд ва мабодо агар ки бо ягон зани сарваро бирасанд, хуни подшоҳа наследникоша вайрон накунанд, ки занои ӯ натавонанд ки аз шахси бегона гудак тавлид кунанд ва роди шоҳа вайрон накунанд, хуни бегона дохил нашавад. кори евнухҳо дар гареми подшоҳ ҳама корҳои муҳим буд. ҳамаи корҳои ташкилотиро, ҳамаи корҳое ки муҳима дар ҳамун гарем, албатта ки иё мекарданд ва риске ки ягон гудаки ҳаромӣ мекунад занои подшоҳ нол буд. Айгиҷо медонед шумо? хеле кор вуҷуд, хеле кор шиданаш номумкин буд, барое ки пешакӣ подшоҳо худшони кора масъалаша дидагӣ буданд. ва чӣ хеле ки гуфтем бародаро, ин хел одаморо ҳам мешидак ба тариқи маҷбурӣ, ҳам ба тариқи ихтиёран кунанд. яъне ки ба тариқи ихтиёранаш падару модаро кӯдакҳои худшона дар синни соли хурдиш мефурӯхтанд. чем бо одами калони кора кардан, бо кӯдак агар мекардан осонтар. яъне ки кӯдак дар ӯ синни соли кора мекард ки ӯро мегуфтанд ти хай дар дарбори подшоҳ зиндагӣ мекунӣ. не ки фикр намекард ки бо кадом нарх, фикр наметавонист карда ки ман барои кор чиро ай даст додаистам. яъне қимати ҳамун узви худша ӯ вақта дарк намекард. сол ки хурд буд, оҳиста оҳиста организм ба ҳамун тобовар шидан мегирифтак. як фарқ мекард ки одам вазн мегирифт, яъне фарбе шидан мегирифт ва дигар таъсири бад намерасонд. албатта ки тасаввур карда наметавонем одамоеро ки дар синни соли калон расида пас ин кора мекарданд. кирам фикр дар сараш омад ки ҳарче ки ман дар ҳамун синни сол таваллуд нашидам. маҷбурӣ ҳамун одамоеро мекарданд ки асиршон гирифтагиянд. мақсади ин кор дар чӣ буд ки одамоеро ки асири гирифтагиянд, якум ки душмана унизид мекард, шармандаш мекард ки узвҳои мардонагиш кор намекунад ва дигим сабабаш ки и ай давлати бегонаи хуни давлати моро ҷазир накунад, яъне ки ӯ наметавонист ки оиладор шава, кӯдакдор шава. ва як қисми одамое ки ҳаме хеле мекарданд, ихтиёрӣ буд, манахо худшона мекарданд, яъне ки ба гуфти худшон намедонам ин фанатик бугӯи хеле одам мешава, яъне ба гуфти ӯ ки ҳама корҳое ки
алоқаманд ба корҳои ҷинсия, алоқаманд ба ҳамин хел корҳои чие, ин кор ба фикри ӯво, ба ақидаи ӯво, намедонам дини ӯвора кӣ нависондагие ки гӯё ки ин кор ҳамаш гуноҳ. Агар ин кор набоша, насл айкиҷо пайдо мешавад. Хеле намедонам бародор дар сари ӯ чӣ то мехӯрд. Манахо худшон дамравол на ҳамин кора мекардан ва мегуфтанд ки мо тамоми ҳаёти худмона фақат дар тоати ибодат мегзаронем. Тамом. Аиша фикр наметонем ки агар ҳамун кори шуморо даст пеш пайгирӣ кина, ҳамун мисли шумо кор кина, насл гум мешавад. Насл айкиҷо пайдо мешавад. Хай ин гапҳои мо даво намерасад ҳозир. Ҷанговарҳои перс ва асирисо нисбати ин хел одамо хеле муомилаи бад доштанд. Тамоман ин хел одама қабул намекарданд. Чӣ хеле ки мисол ҳозир дар байни мусулмонон мақсад як педика чӣ хеле қабул мекунад. Мақсад чӣ хел нафрат доранд зидиш, зидди ҳамин хел одамо дар ӯ вақт ҳамин хел ҷанговарҳо ҳамин хел нафрат доштанд, қабул карда наметавонистанд ӯро. Бародаро фикр ақидатона дар комментария ҳатман бинависен. Агар дар шумо ҳамин тематикаи корҳое ки боварид намея, ай таърих, ай солҳои гузашта агар бихоҳем фаҳмидан, дар комментария бинависен ва ҳамин видеоро куҷоиде ки ҳастен параллелитса кунем, ман ай просмотраш нигоҳ мекунам. Яъне ки тамошо кардан значит ки халда маъқулай, бо кардан мегирем. Ҳамада хайр.